салом дӯстон, Криштиану Роналдуи хурдӣ қаҳрамони имрӯзаи навори мо мешавад, мисле ки падараш вақтҳои зиёд аст. мухлисони Роналду оиди ӯ ва оилааш бисёр шавқманданд ва мо барои шумо оиди зиндагиашон дар Арабистони Саудӣ навори алоҳида пешкаш карда будем. Бисёр чизҳо аз он вақт иваз шуданд. Онҳо аз меҳмонхона ба хунаи шахсияшон кӯчиданд. муваффақиятҳои аввал дар давлати нав, одатшавӣ ба фарҳангу зиндагии нав ва албатта ки ошноӣ бо одамони нав. имрӯз мо нишон медиҳем ки Роналдуи хурдӣ чӣ хел фаъолият дорад ва шумо роҳат чишта наворро то охир тамошо кунед. Пеш аз он бошад як то лайкро зери навор гузоштанро фаромӯш насозед дӯстон, чунки он ба пешравии кори мо кӯмак мерасонад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати Ягекс истифода баред. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. биёед аз хабарҳои муҳим оғоз мекунем. Криштиану Роналду ва оилааш аз меҳмонхона ба хонаи худашон кӯч бастанд. ситораи футбол вақтҳои аввал дар меҳмонхона зиндагӣ мекард. Он яке аз биноҳои баланди Арабистони Саудӣ ба ҳисоб меравад. Роналду, оилааш, нафарони ҳамроҳашон ва муҳофизон 17 ҳуҷраи меҳмонхонаро иҷора гирифта буданд. дохили ҳуҷраҳо ба шароити зиндагии Роналду дар Англия монандӣ дошт. зиндагӣ дар меҳмонхона барои Роналду моҳона 280 000 евро харҷ дошт. он ҷо диди панорамӣ сӯи шаҳр дошт ки модараш аксҳояшро ба мо нишон дод. ҳама ҳуҷраҳо шароити беҳтарин барои зиндагиро доштанд ки барои омӯзишу истироҳат тарҳрезӣ шудааст. хӯрокҳои он ҷо бештар чинӣ, ҷопонӣ, ҳиндӣ ва маҳаллӣ буданд ки пешакӣ бо маҳсулотҳои тару тоза дархост шудаанд. Роналду ва оилааш ҳуҷраи махсус доштанд. люкс ба таври шоҳӣ ки масоҳаташ 371 квадрат ва дар 3 ошёна ҷойгир шудааст. аз ошёнаи 48 то 50. Роналду ба худ ошпази махсус дар меҳмонхона дошт. ӯ ҳамчунин ба корти теннис, толори машқӣ, спа ва дигар ҷойҳо дастрасӣ дошт. Криштиану бо оилааш барои қабули меҳмонон мушкилие надоштанд ки барои аксгирӣ ба наздашон меомаданд. хулоса, барои зиндагии роҳаташон ҳама шароит фароҳам оварда шуда буд. шахсан барои Роналду алоҳида зиндагӣ доштан роҳаттар буд, зеро мехост барои бозиҳо дар алоҳидагӣ омодагӣ бинад, чунки аз ӯ дастааш интизориҳои хело калон доштанд. ба ҳамин хотир ба хулосае омаданд ки хунаи наве дар Риёз харидорӣ кунанд. хона аз ҷониби модари Роналду Мария ба мардум нишон дода шуд ки барои хабаргирӣ он ҷо омаду якчанд аксҳоро низ пост кард. дар куҷо зиндагӣ кардани Роналду аниқ нест. хона дар суруғаи махфӣ ҷойгир шудааст ва муҳофизонаш дар сатҳи олӣ кор мекунанду дастрасӣ ба мағозаву дигар ҷойҳои зарурӣ осон аст. аввал онҳо дар Алан Хил хона мекуфтанд ки маҳалли зебо бо мактаби замонавӣ дошт. Ҷорҷиния Родригес аз хонаи навашон аксҳо пост кардааст, вале мавқеи хонаро дарҷ накардааст. намедонем чаро, вале онҳо ин чизро сахт махфӣ нигоҳ медоранд. тибқи иттилои хабарҳо Ал-Наср ба Роналду барои дарёфти хона ва харидорӣ кардан кӯмак кардааст, ки кори одатии дастаҳо мебошад. акнун мегузарем ба қисми дигари муҳим аз зиндагии Роналдуи хурдӣ. муваффақияти Роналдуи хурдӣ ин чизи интизории ҳамагон буд. ӯ низ мисли падараш рӯ ба рушд ниҳода истодааст. то имрӯз ӯ 3 гол ба дарвозаи рақибони дастааш задааст. бояд қайд кард ки Роналдуи хурдӣ бо ҳунараш дар майдону кирдораш берун аз он барои ҳамдастаҳояш рӯҳияи тоза медиҳад. аз наворҳои сомонаҳо фаҳмидан мумкин аст ки Роналду бо ҳамдастаҳояш муомилаи хуб дорад ва ӯро ҳамагон бо хушҳолӣ қабул кардаанд, албатта ки мисли падараш. ба ҳамин хотир мо мунтазири рушди ҳунару натиҷаҳояш мемонем. Роналдуи хурдӣ бо мутобиқшавии тез ба фарҳангу шароити нав дар сархати хабарҳо ҷой дорад. баръакси Ҷорҷиния ки бо либоси пӯшидааш баҳсҳои зиёдеро ба бор оварда буд. Роналдуи хурдӣ ҳама қоидаҳои Арабистонро риоя мекунад. масалан, баъзан вақт гандура мепӯшад, либоси миллӣ барои мардон. вале барои қаҳрамони навори мо як чиз намерасад. кӯлоҳи махсус мисли ин аксҳо. писари Роналду забони арабиро низ омӯхта истодааст. бале, ин ҷо ӯ аввалин калимаҳои арабиро ба забон мегирад. ин навор дар TikTok бо лайку комментҳои мусбӣ хело сертамошобин гаштааст ки ҳамагон ба писари Роналду респект хондаанд. дар умум Роналду ва оилааш кӯшиш доранд ки бо эҳтиром ба ҳама чизҳои ҳаёташон муносибат кунанд ва рафтори намунавӣ дошта бошанд. масалан, Ҷорҷиния мағозаеро бо болопӯш даромадааст. бале, Ҷорҷиния одатан худро намоиш доданро дӯст медорад, вале эҳтиром ба қоидаҳои дигар кишвар бояд дар ҷои аввал бошад. ана ин ҷо Роналдуи хурдӣ бо куфия мебошад.
куфия сарпӯши миллӣ барои мардуми он ҷо ба ҳисоб меравад. ин ҷо Роналду оби замзам менӯшад. оилаи Роналду дар Риёз бароҳат зиндагӣ доранду Ҷорҷина оиди он ҷо чунин суханонро гуфтааст: арабистон кишвари беҳтарин аст. он ҷо амн, роҳат ва кӯдакону занон муҳофизат мешаванд. одамон меҳрубонанд. Масалан, дӯстам барои харидани об ба мағоза рафт, вале як мард пулашро додааст. мардуми маҳаллӣ бисёр хушмуомила ҳастанд. дар қатори дигар чизҳо оиди зиндагии Роналду мо бояд инро ҳам қайд кунем, ки мошини лимитии Bugatti Chiente Dieti, ки Роналду соли 2020 харида буд, ҳамакнун дастрас шуд. дар рӯи мошин нишони Роналду дарҷ шудааст. Роналдуи хурдӣ бо легендаи бокс Майк Тайсон вохӯрӣ дошт. шаби 27 феврал Роналду бо писараш барои тамошои рақобати Ҷек Паул ва Томи Фюри рафтаанд, ки дар Арабистон баргузор гашт. дӯстон, мо барои шумо наворҳои ҷолибро пешниҳод мекунем, вале бар ивазаш танҳо як лайки шуморо мехоҳем. лутфан инро ба хотири мо амалӣ кунед ва наворҳои навро мунтазир бошед. хайр дӯстон.